Ассалому алайкум тамошобинони азизи ютуб канали Маъмур Азия. Имрӯз рӯзи якшанбе қарор дорем дар молбозори Қумсангир. Дар ин видео навор кардагиам буқаҳои калон, буқаҳо барои бастан, буқачаҳо гусола, баъд моли майда, қушқорчаҳо, буз, такача, гусфандои буғузи қисир ҳамаша навор кардагиам. Баъд мурғбозор ҳам навор кардагиам. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд ҳатман подписатсия кунед, якта лайка биҷиқину, видеора то охир тамошо кунед. Камтарак нишон битем. Ана бачаҳо исинда телефон савдо доранд. дар ин каналда исм ана бозори дарахту байда чайда хел мерава. Саломат бошед, сарбланд бошед. Ама як лайка биҷиқину, видеора то охир тамошо кунед. Киён ба қариби тухмкунира сар мекардааст 80 сомай савдо мешава. Иш дакан мона 100 сомони савдо мешава. Бозор чанка дакана? Бозор 70 сом. Мокиёна чи? 90. На хурузо 80 сомония савдо мешава. 70 саҳар кадаги ана 70 соми саҳари кадаст. ҳозир 80 сом теста бо арзонтар ҳам метия. ма дакано корейски парода 100 соми савдо мешава. чанди кад бозор? Сақол кароб бозор 80 сом. 80 сом ҳам кадаги. Не чуҷалар. Чуҷа я оли? Чуҷан оли. Шам чуҷаишам чуҷа. Карода сақол. На хура. Чуҷалар. Она индико харидагиам 280 сомони харидааст. Нарш буда. 5 шама 6 та ҳамаш нарай. 280 сомони харидагиам. Она хурузако майда 50 гуфтия? 50 сомия савдо мешава. Нақаб монаш. Бозор чанди кад ба? Бозор 40 сом 35 соми бозор кардагия. Хурузои майда. Акай Артем Генералов мувофиқи талаби шухтон гирифтаистем. Дастгириро сахт кунед ва видеоро поделиться кунед. Қача савдо шидеста. Када истифода? 5400 май қача. Хурдан риданш гарантия? Гарантия не 5000. Май қачара бинем. 5000 ай нархиш савдо мешава. 4800 бозор кардааст. Май зардша. Сияҳшам ҳамун ар. На буқа барои бастан. На 1500 ай бо савдо мешава. 8500 бозор кардааст. 8500. Буқара якумдов 6300 гирифтагай. Болои 200 сом када 6500 дози бозор кардааст. Ай ҳами бозор гирифта охи? О зиамину. Буқа барои бастан. Хароби бад не фарбетарай. 10000 нархиш савдо мешава. 9300 бозор кардааст. 9300. Буқа барои бастан. Буқа фарбетарай ёх толи тайёр нест. 12000 ай бо савдо мешава. 11300 бозор кардааст. 11300. Бухай калони фарбе 17000 ай нархиш савдо мешава. Бозор чанд кад ака? Бозор 15000 бозор кардааст.
фарбе 16000 нархаш савдо мешавад. беҳад фарбияй 13000 бузург кардааст. Сойбуш братан. Ну бухай колони хароб барои бастан 12 май савдо мешавад. 11 бузург кардааст. 11500. тарозу мондагӣ ё не? Тарозу. Бе тарозу. Доздайни мазо. Хай парода. Савдо мекунам бо ай 10000 то 10500 бузург кардааст. Савдо шидиста оно бақай хуби хуб пародаш хубай 12000 савдо мешавад. Савдо мекунанд ҳозир 11400 карда истанд. ҷои пулгириша 11600 мегӯяд. 200 сум байнда мондагия ҳоли кашукаш дорам. 200 сум мондааст байнда. ана буқаи калони фарбе 17000 нархаш савдо мешавад. 15 кадан? 15000 кардистай. 500 буромадаги буда? Бузург гузашт. 528 кило. Ҷойвес. Як ҳафта пеш ҳамоқа будаги ҳозир. ана буқаи қафош. Сойбуш мунаи бародара. Буқара бинем буқаи парода 14000 савдо мешавад. 12600 бузург кардааст. Тарозу мондаги ака? Бе тарозу. 12600 да надодааст. Ай буқа 100 сум дига қушид. 11500 шид. ҳоли ҳам надодааст. Кашукаш доранд. Савдои сахт шидааст. Буқаи средни. Бачаи хубай миёнаш дароз пародаш хушрӯ. 7000 савдо мешавад бо. Соҳибаш як ҷо рафта бозор чанд кадагиша нафаҳмидем. Ино ира чанд кадан? 28 бозор кардааст ира. Майда чара. Бачаи гизала майда боша. Буқача савдо шид. 2500. Ҳози барака шид. 600 крест. Такачаи пародаи маҳаллӣ 500 сумай савдо мешавад. 380 бузург кардааст. хуб якта така сета мурдабузай бузгола ҳам биге мешавад. Якташ ягонта бача кадаги дигарош дуташ ёша якташ така 800 сумияй бо савдо мешавад. Такара чанд кад бозор? 500. Дута модара чи ёша? Иш модай 750 сум. Иш така. Така яиш? Ишам 750. Ишам 750. 900 савдо мешавад. Чанд сум сатӣ? Модай 750.
мона қучқурбараҳо 4 та қучқурбара 1800 савдо мешавад. бозор 1400, 1300, зури зуриш 1500 карда ист. Эй, 600 та бегирӣ. Совлуқои буғут. Пирсовлуқ. Пирсовлуқ будай ҳамаш ядита ёшам метаво. Исаниш савдо шудагай ба фикрма. Ма иноша дида ёш гуфтам, знааш ино савдо шудагай. Хоб инош мана исаниш ҳамаш пирсовлуқи буғуз 1800 савдо мешавам бо. Чанди рафта истака? 1400, 1500 рафта истай. Фруқтагиш. Инора нархошоно намедонӣ? Ино савдо шудагига ҳамаш гусфанда ёша. Соҳибиш нест айне ки я мефаҳмидем зур мешид. Чиста барои мол кардан айна. Инора нархша фаҳмидем 1500 харидааст. Иҷози 2 та, 4 та, 6 та, 8 тара 1500 харидааст. Гусфандои ёш. Неки аниқша нагуфт, буғузай қисирай вайша нагуфт. Фақат ҳамун нархша.